алайкум дӯстони азиз, мухлисон ва ҳаводорони футбол. Гузориши мустақими мо аз варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе аз бозии дастаҳои Истиқлол ва Хатлон манзури шумо мегардад. бори дигар шом ба хайр бошад дӯстдорон ва алоқамандони футболи ватанӣ. Ду дастаи пешсаф ки яке ба таври ғайриинтизор ва ҳангомавӣ тавонисту даври дуюми чемпионат пешсафиро дар Лигаи Олӣ ба даст орад. имрӯз аз имтиҳони бисёр ҳамҷиддӣ дар баробари пешсафи Лигаи Олӣ бояд гузарад. Боло қабл аз рақобати ҳар ду даста суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон садо медиҳад. бинандагони арҷманд аз 5 бозӣ ба нақша гирифта шуда дар доираи даври сеюми Лигаи Олии футболи кишвар аллакай 3 бозӣ барпо шуд ва имрӯз мо шоҳиди бозии асосӣ ва муҳим дар ин даври мусобиқа мешавем. биёд ибтидо бо ҳайатҳо шинос мешавем ва чун одат аз дастаи мизбон шурӯъ мекунем. Дарвозабон Рустам Ятимов, рақами 1 футболбозони хатти дифоъ Марко Милич, рақами 2 рақами 21 Алексей Ларин, рақами 6 Зоир Ҷурабоев, рақами 5 Искандар Ҷалилов, рақами 3 Табрези Давлатмир, дар хатти ним муҳофиза Виктор Свежов, рақами 7 рақами 19 Хуршед Тимур Ҷураев, рақами 10 Алишер Ҷалилов ва ҳамлагарон Манучер Ҷалилов, рақами 63 ва рақами 14 Шеридин Бобоев. Сармураббии тим Виталий Левченко ва онҳо бо шакли ҷойгиршавӣ 5-3-2 бозӣ мекунанд. ва воқеан ҳам дар мавсими имсол Истиқлол бо ҳамин тар бозиҳои худро ба роҳ мондааст. ба суоли он ки чаро бо ин тар бозӣ мекунад, Левченко ҳам гуфт ки онҳо омодагӣ мегиранд барои ширкат дар ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё 2020 ки ҳоло бозиҳои дигари гурӯҳӣ барпо нагаштааст. бозии дастаҳои Истиқлол ва Хатлонро ҳайати доварон бо роҳбари Насрулло Кабиров ҳакамӣ мекунанд. ба ӯ дар ин бозӣ Акмал Буриев ва Хусрави Сидиқзод кӯмак хоҳанд кард. биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайати дастаи меҳмонон ки бо либосҳои сафед бозӣ мекунанд. Дарвозабон рақами 16 Коае Готсон, рақами 20 Ҳусен Нурматов, рақами 66 Наимҷон Иброҳимизода. инҳо ду нафар ҳимоятгари канорӣ ҳастанд. рақами 23 Муҳаммад Насков, рақами 37 Равшан Азизов, ин капитани даста. рақами 21 ним муҳофизатгарон Солбон Афғонов, рақами 63 Умарҷон Шарипов, рақами 77 Кароматулло Саидов, рақами 22 Эҳсон Бобоев, рақами 10 Худойдод Узоқов ва рақами 11 Парвиз Боқӣ Охунов ҳастанд. нақшаи Хатлон 4-4-2 аст дар бозии имрӯза ва онҳо бо ду нафар ҳамлагар чун мисли бозӣ бо дастаи Хуҷанд бозӣ хоҳанд кард. ва имрӯз дар ҳайати ҳар даста ба фарқ аз бозиҳои гузаштаашон танҳо яктои дигаргунӣ дида мешавад. Азизов Равшан ки дар бозӣ бар муқобилаи Саравшан дар даври якум корти сурх гирифта буд, имрӯз ба майдон баргашт ва ӯ Алиназаров Фирдавсро дар ҳайати Хатлон иваз кард. дар ҳайати Истиқлол бошад тағйирот. якто аз Шеридин Бобоев имрӯз дар ҳайати асосӣ бозӣ мекунад дар баробари Манучер
Ҷалилов ин бори аввал аст ки сармураббии дастаи Истиқлол ду нафар ҳамлагарро дар ҳайати асосӣ ҷой медиҳад. Чун мебинем ки имрӯз Шердин Бубоев Воҳид Орасаҳедов футболбози туркманро иваз кард ки ин бозингар умуман дар рӯйхати сармураббии дастаи Истиқлол дар дидори имрӯза нест. ва мумкин бо кадом сабабҳои барои мо шумо номаълум ё иллати осеб бардоштанаш ҳатто дар феҳристи футболбозони ҳайати эҳтиётии дастаи Истиқлол ҳам ном насаби ӯро намебинем, вале чун дар рӯйхати футболбозони ҳайати эҳтиётии Хатлон мебинем ба фарқ аз бозие ки бар муқобили Хуҷанд доштанд, ин дафъа як нафар зиёдтар аст. Ба ҳар ҳол аз анамон миқдори муайяни футболбозоне ки иҷоза дода шудааст, ҳоло ҳам мебинем 3 нафар камтар футболбозон ба феҳристи бозигарони ҳайати захиравии даста номнавис шудаанд. Хуб дӯстони азиз, дар оғози гузориш як нуқтаро метавонем қайд кунем ки ин бозӣ мебоист дар майдони дастаи Хатлон баргузор шавад дар варзишгоҳи дар варзишгоҳи Уктам Маматови Ҷалолиддини Балхӣ ки Пахтакор имрӯз сол омода нест ҳоло, вале бо сабаби пахши зиндаи бозиҳо албатта масъулин ҳам тасмим гирифтанд ки бозиро дар майдони дастаи Истиқлол баргузор кунанд. Баъдан дар даври дуюм Истиқлол меҳмони дастаи Хатлон мешавад ва бояд қайд кард ки Истиқлол ҳоло ҳама бозиҳои худро то 3 даври рақобатҳо дар майдони худ барпо карда истодааст. хуб, барои шурӯи бозӣ ҳама чиз тайёр аст. Мо танҳо интизорем ки анамон сониясанҷҳои довари марказ Насрулло Кабиров дақиқ шаванд ва баъдан ӯ бо баланд кардани садои уштаки худ оғози бозиро барои мо шумо расман маълум мекунад. Ҳамин тавр ҳам шуд, футболбозони Хатлон аз маркази майдон бозиро шурӯъ карданд. Ин нукта ҳам бояд бинандагони арҷманд аз мадди назари мо шумо берун набошад ки дар як марҳилаи муайян дастаи кунунии Хатлон ки собиқ вахши Қурғонтепа аст, яке аз ҳарифони бисёр ҷиддӣ ва сарсахт барои Истиқлол буд ва албатта бозиҳо доимо байни ин ду даста ҷолибу диданӣ сурат мегиранд. Бале, воқеан ҳам мавсими гузаштаро мо бояд ҳеҷ гоҳ фаромӯш накунем ки дастаи Хатлон яке аз он тимҳое буд ки аз Истиқлол имтиёз ба даст овард. Дар бозии охири мавсим онҳо тавонистанд бозиро мусовӣ 2-2 анҷом бидиҳанд. ҳоло дағал бозӣ мекунад Марко Милич, ҳимоятгари марказии Истиқлол, муқобили Сорбон Афғонов, яке аз футболбозони соҳиби истеъдоди дастаи Хатлон ки дар даври гузашта голи зеборо ба дарвозаи дастаи Хуҷанд ворид карда буд. Умуман чанде аз бозигарони Хатлон ҳам ба феҳристи футболбозони ҳайати рамзӣ ва онҳое ки муддаӣ буданд ба ҷоизаҳои гуногуни гӯем даври дуюми чемпионат аз тибқи фарзияи телевизиони варзиш низ шомил шуда буданд. ҳоло мутаваҷҷеҳ мешавем ба аввалин зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи футболбозони дастаи Хатлон дар назди тӯб Худоидод Узоқов ва Ҳусейн Нурматов ҳастанд. Мебинем ки чӣ гуна зарба иҷро карда мешавад. Партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, боз як кӯшиши дигар аз сӯи футболбозони Хатлон ва ин аввалин ҳуҷуме буд ки мо дар ҷараёни бозии имрӯза шоҳиди он шудем ва бо зарбаи бисёр ҳамбаланди футболбозони Хатлон он ҷамъбаст шуд. хуб, дастаи Хатлон дӯстони арҷманд дар баробари дастаи Истиқлол ҳоло дар ҷадвали мусобиқа бо имтиёзи якхела шашхоли мавқеи худро устувор кардааст. Танҳо аз рӯи таносиби тӯб Истиқлол болотар аз Хатлон меистад. Ба ин хотир дидори ин дастаҳо дар даври сеюм вохӯрии марказии давр ҳам ҳаст ва гуфта метавонем ки он бозие ки Хатлон муқобили Хуҷанд нишон дод, агар ҳамин гуна тандеми бозингарон, ҳамин гуна ҳамдигарфаҳмии онҳо дар ин бозӣ ҳам эҳсос шавад, фикр мекунам барои Истиқлол мушкил мегардад. албатта Хатлон бори дигар дар ҷараёни бозӣ бар муқобили дастаи Хуҷанд ин чизро собит кард ки ҳатман баҳри беҳтар кардани натиҷаҳои худ ки мавсими гузашта чандон қобили қабул набуд, ин мавсим кӯшиш мекунад. қоида вайронкунӣ аз сӯи капитани дастаи Истиқлол Алишер Ҷалилов қоидаи бозиро вайрон мекунад ва ибтидои бозӣ каме шояд ин чиз ғайриинтизорам бошад, вале таҳти ташаббуси ё бартарии футболбозони Хатлон сипарӣ шуда истодааст. Наимҷон Иброҳимзода, бозигари канори дастаи Хатлон, тӯбро ба ҷаримагоҳи Истиқлол ҳаво доданист. Ҳоло партоби ӯ ба ҷаримагоҳ, вазъияти хавфнок барои Рустам Ятимов. Аввалин фишори бозигарони Хатлон ба дарвозаи дастаи Истиқлол. бале, ин аввалин зарбаи рост ҳам буд, гӯем хато нахоҳад буд. Ба ҳар ҳол шояд бо ин партобаш ҳамдастҳояшро меҷуст Иброҳимзода, вале касе аз ҳамдастҳояш он ҷо ба тӯб нарасиданд, балки зарбаи задаи ӯ рост ҷониби дарвозаи Рустам Ятимов рафт. ҳуҷуми навбатиро мебинем. Марко Милич
муҳофизатгари Истиқлол акнун паси ӯ ба дарвозабон ва албатта дақиқаҳои ибтидоии бозӣ ки дида истодаем бо фишори футболбозони Хатлон сипарӣ шуда истодааст. Чӣ натиҷа медиҳад? Инро вақт нишон медиҳад. Агар Хатлон мехоҳад аз дақиқаҳои аввал фишор оварда натиҷаро барои худ таъмин кунад, пас ин бори дигар аз иродаву матонати онҳо ва гӯем ҳарос надоштанашон дар баробари ҳариф гувоҳӣ медиҳад ки ин бисёр хубам ҳаст. бале ва инчунин Хатлон дар як ҳолати бисёр мушкил қарор дорад. даста дар вазъи буҳрони молиявӣ аст. ҳоло ҳам масъалаи асосии даста ҳал нашудааст, яъне як даромади аниқ барои сафарбар шудани тим ба бозиҳои сафарӣ ва фикр мекунам ин чизро айни ҳол масъулин дида баромада истоданд ва бояд дар зудтарин фурсат ин чиз ҳалли худро ёбад, чун ин бисёр гӯем ба ширкати дастаи Хатлон дар чемпионати мавсими имсола хатари сахт дорад. албатта Хатлон чун яке аз бошгоҳҳои бисёр таърихӣ ва ҳам бошгоҳҳои муваффақ дар футболи кишвар эътироф карда мешавад, чӣ дар дохил ва чӣ дар берун аз кишвар. Амон як қатор футболбозони соҳибном маҳз дастпарвари ҳамин мактаби футболии Хатлон ҳастанд ва доимо яке аз мактабҳои пурқувват буд ва барои тими миллии кишвар ҳам чандин футболбозонро барои сину соли гуногун тайёр мекунанд. онҳо мактаби тайёркунии футболбозонашон дар сатҳи воқеан ҳам хело баланд аст. аз ҳамин сабаб ман фикр мекунам дар ин бошгоҳ бояд ин гуна мушкилиҳо ки метавонанд ба иштироки бо муваффақиятшон халал расонанд умуман бояд вуҷуд надошта бошад. воқеан ҳам дар даврони шӯравӣ ҳам мактаби футболи вахш собиқ вахш албатта яке аз беҳтаринҳо дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон буд. ҳоло имконият барои футболбозони Истиқлол, аммо мебинем ки чӣ гуна дар ҳамаи мавқеъ бозингарони Хатлон фаъол ҳастанд ва фишор меоваранд ба бозингарони Истиқлол. ин фоли некам ҳаст барои меҳмонон, шогирдони Асадиддин Ҳабибуллоев ки намегузоранд Истиқлол бештар бо туп бозӣ кунад. ҳамин услуби бозӣ муқобили дастаи Хуҷанд ҳам ба назар расид ки билохира бо ғалабаи дастаи Хатлон ҷамъбаст шуд. пас ба канор ҳоло футболбозони дастаи Истиқлол тӯбро боз дар ихтиёри худ мегиранд. Виктор дар марказ футболбози мазкур ҳунарнамӣ мекунад. умуман тарҳи 5-3-2 ки дастаи Истиқлол истифода мебарад, чун дар ин бора саволҳо хеле зиёд буд ба Виталий Левченко. ӯ гуфт бо зарфиятҳо ва имкониятҳое ки айни замон мо дорем, ҳамин услуб беҳтарин гӯем тарҳи бозикунӣ барои мо мебошад. агар мо фарз кардем ду муҳофизатгари ҳуҷумкори канорӣ медоштем, ҳатман шакли бозикунии худро дигар мекардем, вале имрӯз чунин имконият бароям мондаст. аз ҳамин сабаб бо такя ба хатти дифоъ, яъне бо 5 муҳофизатгар бозии худро роҳандозӣ мекунем ва Хуҷанд ҳам бо ҳамин тарҳ бозиҳои худро идома дода истодааст, аммо бозии Хуҷанд он қадар қобили таваҷҷӯҳ ҳам нест. ба ҳар сурат мутаваҷҷеҳ мешавем ки дар даври сеюм чӣ гуна онҳо рақобат мекунанд бо дастаи Кӯктош ки бозӣ баъдтар, яъне ба рӯзи чоршанбе гузаронида шудааст. бо ту футболбозони Истиқлол ва ҳоло партоб аз ҷониби Свежов буд, аммо ин партоб хуб анҷом наёфт. боз ҳам Виктор бо тӯб, паси ӯ ба канори чап, идомаи ҳуҷуми футболбозони Истиқлолро мебинем. партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ва муҳофизатгарони Хатлон ин ҳолатро бартараф карданд. аз ин ҳолат баромаданӣ ҳастанд футболбозони дастаи Хатлон ва муваффақ ҳам мешаванд ки бисёр дар ҳолати хуб буд Умарҷон Шарипов, бозингаре ки техникаи хеле ҳам баланд дорад ва ҳоло Сорбон Авғонов дар канори майдон хуб бозӣ кард, вале Искандар Ҷалилов муқобили ӯ дағал бозӣ кард. мебинем ки ҳолати бозингари рақами 21 дастаи Хатлон он қадар хуб нест. биёед такрори ин ҳолатро бори дигар бубинем. баъд аз он ки ҳар дуи футболбоз аз майдон берун шуданд, маълум мешавад ки Искандар бо пояш инҷо рақибро зер кардааст. бале воқеан ҳам ҳамин тарҳ ҳам аст, вале бо кӯмаки аввалияи тиббӣ ҳолати футболбози рақами 21 дастаи Хатлон хубтар аст. аз оғози бозии ин даста дӯстони арҷманд 8 дақиқа сипарӣ мешавад. бозии Хатлон бад нест, бисёр ҳам хуб ва бо як боварӣ муқобили дастаи Истиқлол бозӣ карда истоданд. партоби Ҳусейн Нурматов, вале боз ҳам дағал бозӣ карда мешавад. бале Марко Милич ин бори аввал нест ки муҳофизатгари сербтабори Истиқлол қоидаи бозиро вайрон мекунад. аввалин қоида вайронкунӣ дар ҷараёни бозии имрӯза маҳз аз сӯи ӯ сурат гирифта буд. партоби Ҳусейн Нурматов ба ҳамдасташ ва чӣ тавре мебинед Марко Милич қоидаи бозиро вайрон мекунад. зарбаи ҷаримавии навбатӣ барои футболбозони Хатлон. Ҳусейн Нурматов зуд бозиро шурӯъ кард. партоби Наимҷон Иброҳимзода вазъияти хавфнок ва гол. воқеан ҳамин голи ғайриинтизор буд
Истиқлол ҳам футболбозони шаҳри Бухтар тавонистанд ҳисобро аввалин шуда кушоянд. ва боз ҳам Парвиз Боқиохунов футболбозе ки дар бозӣ бо дастаи Хуҷанд тавониста буд ки ба дарвозаи онҳо гол бизанад ва инҷо ҳам дарвозаи Истиқлолро рахна кард. воқеан ҳамин фаулие ки тӯли 9 дақиқаи аввали бозӣ доштанд онҳо билохира самараи худро овард. бубинед Ҳусейн Нурматов тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ равон намекунад, балки ба канори муқобил мерасонад. инҷо ҳам дастааш зарба зад. Рустам Ятимов тӯбро аз дасташ раҳо кард. инҷо каме иштибоҳ ҳам аз сӯи ӯ ҳаст ва дар назди дарвоза бошад Парвиз Боқиохунов, чун ҳамлагари мумтоз дар аввалин расиш тӯбро ба дарвозаи ҳариф ворид мекунад. зарбаи Наимҷон Иброҳимзода ҳам бад набуд Парвиз, чун бубинед ки маротибаи дуюм аллакай зарба зад ва ду зарба ҳам мустақим ҷониби дарвозаи дастаи Истиқлол буд. акнун фишори бозингарони Истиқлол зиёд мешавад. хуб дар маркази майдон футболбозони Хатлон тӯбро ба ихтиёри худ боз гирифтанд. албатта бинандагони арҷманд голи аввалро задани Хатлон ин ҳассосият ва ҷаззобияти ин бозиро ман фикр мекунам боз меафзояд, чаро ки Истиқлол дорои таҷрибаи хело ҳам ғанӣ аст. аллакай медонем ки ҳатто дар сатҳи лигаи чемпионҳои Осиё ҳам бошгоҳи мо ҳунарнамоии хуб карда метавонад ва табиист тӯли дақиқаҳои баъди Истиқлол ба ҳуҷум мегузарад ва хоҳем дид ки чӣ гуна зери фишор футболбозони Виталий Левченко бозии худро роҳандозӣ мекунанд. Марко Милич ба ӯ ки кӯмак мекунад дар канори майдон. дар марказ тавассути Виктор Свежов бозӣ мекунанд. ҳоло партоби ин футболбоз ба Искандар Ҷалилов. аввалин имконият барои футболбозони Истиқлол, вале ту ба дарвозабони дастаи Хатлон мерасад. хуб гузариши футболбозони дастаи Истиқлолро бори аввал тавассути канори рост инҷо мушоҳида кардем. Искандаре ки дар даври гузашта бисёр фаъол буд, дар даврҳои гузашта дактараш бисёр фаъол буд. инҷо партоби тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ анҷом дод. Алишер ҳоло дар назди тӯб аст. зарбаи кунҷии аввалин барои шогирдони Виталий Левченко дар рӯзи имрӯза. партоби Алишер, вазъияти хавфнок дар назди дарвозаи Хатлон ва бояд зуд тӯб аз ҷаримагоҳ берун карда шавад. ҳамин тавр ҳам мешавад. Умарҷон Шарипов агар хато накунам суръати баланд мегирад барои идомаи ҳуҷум, вале ба тӯб расида натавонист. ман дар Хатлон ҳам сулолаҳои футболбозон ҳастанд. Умарҷон бевосита намояндаи гӯеман ҳамин сулолаи футболбозони Шарифофо аст. инҷо гузариши навбати футболбозони Истиқлол ва тӯб аз майдон берун мешавад. бо ҳамин ҳуҷуми навбатии дастаи мизбон мебинем хотима ёфт. аммо аз чӣ бошад дарвозабон Готсен ҳангоми ба бозӣ даровардани тӯб каме саросема шуд. инҷо Сорбон Афғонов бисёр ҳам хуб бозӣ мекунад дар рақобат бо футболбози дастаи Истиқлол ва бубинед ки бо чӣ гуна пасҳои кӯтоҳ бозингарони Хатлон ба пеш ҳаракат мекунанд. Кароматулло Саидов аммо каме паси ноаниқ дод ним муҳофизатгари дастаи Хатлон. бале саросемагии ӯ инҷо халал расонид ба идомаи бо муваффақи ҳуҷуми таҳрезӣ кардаи ҳамдастаҳояш. Кароматулло метавонист ба нафари наздики худ пас диҳад то баъдан ҳамдастааш ҳуҷумро тақвият бахшад, аммо инҷо дидем ӯ бо он осемасарие ки дошт ҳуҷуми ояндадори ҳамдастаҳояшро барбод мезанад. зарбаи кунҷие ки чанд лаҳза пештар аз ин футболбозони Истиқлол доштанд, зарбаи задаи Зоир Ҷурабоев ва бубинед садгузории саривақтии муҳофизатгарони Хатлон ҳам он ҷо нагузошт то ин зарба то дарвозаи Куае Готсен рафта расад. Кароматулло Саидов дар маркази майдон. Наимҷон Иброҳимзода аз канор бисёр хуб ҳунарнамоӣ карда истодааст ва ҳуҷуми навбати дастаи Хатлонро оғоз мекунад. ирсоли тӯб ба канори рости майдон, ҳуҷуми навбати дастаи Хатлон идома мекунад ва мебинем ки чӣ гуна ҳоло Умарҷон Шарипов ва инчунин Наимҷон Иброҳимзода ҳуҷумро идома медиҳанд. тӯб боз ҳам дар ихтиёри футболбозони Хатлон. бубинед чӣ гуна онҳо бо боварӣ ва итминони комил дар майдон ҳунарнамоӣ карда истоданд. бо пасҳои кӯтоҳ ва миёнаву дақиқи худ ҳаракат карда истоданд. тӯбро ба ихтиёри худ гирифта ҳангоми гузариш ба ҳуҷумҳо хавфу хатари муайянеро дар назди дарвозаи Рустам Ятимов ба вуҷуд оранд. то як андоза дар бозингарони дастаи Истиқлол як ҳолати бисёр шокӣ ҳам ба миён омадааст. Парвиз чун онҳо интизор ҳам надоштанд ки Хатлон аввалин шуда ҳисобро боз мекунад. ҳоло партоби дурудароз ба ҷаримагоҳи меҳмонон, вале тӯб аз ҷониби Равшан Азизов берун карда мешавад. тӯб дар майдон боқӣ монд ё на? боқӣ мондааст ва футболбозони Истиқлол боз ҳам онро ба ихтиёри худ мегиранд. воқеан ҳам
агар ба бозиҳое ки Истиқлол дар доираи мусобиқоти дохилии кишвар ҳамин мавсим анҷом дод мутаваҷҷеҳ шавем, пас мебинем ки Истиқлол тақрибан бе ягон мушкилиҳои ҷиддӣ пирӯзиҳои худро ба даст овард. Мисол душанбе 83 онҳо 7 бар 0 тормор карданд. Дар бозии бо клуби марказии варзиши Артиш ҳам онҳо 2 бар 0 ғалабаи худро таъмин намуданд. Яъне метавон гуфт ҳоло ба муқовимати воқеан ҳам ҷиддӣ футболбозони Виталий Левченко рӯбарӯ нашудаанд. бале воқеан ҳам ва бошад ки Хатлон имрӯз муқовимати шадид нишон бидиҳад бо дастаи Истиқлол, чун аллакай дар оғози рақобат маълум мешавад ки шогирдони Аслиддин Ҳабибуллоев қодир ҳастанд ки дар бозии имрӯза ба Истиқлол монеа шаванд. Дастае ки аз лиҳози воқеан ҳам молиявӣ дар вазъияти бисёр нигаронкунанда қарор дорад. Яке аз дастаҳои таърихи кишвар муқобили ду дастаи беҳтарини Тоҷикистон сазоворона бозӣ мекунад. Бале, ҳафтаи гузашта вақте ки онҳо Хуҷандро мағлуб карда истода буданд, дар ҷараёни бозӣ онҳое ки шояд аз нисфи ин рақобат телевизионҳои худро гирён карданд шурӯъ намуданд ба тамошои бозӣ, шояд бовар ҳам намекарданд ба чашмони худ ки чӣ гуна Хатлон дар сафар яке аз довталабони қаҳрамонӣ барои мавсими кунунии Лигаи Олиро шикаст дода истодааст. Вале шогирдони Аслиддин Ҳабибуллоев бо идеяҳои мушаххас, бо омодагиҳои ҷиддии худ дар ҳамон бозӣ майдондорӣ карданд ва натиҷаро ҳам ба суди худ анҷом доданд. Зарбаи кунҷии навбатӣ барои соҳибони майдон маротибаи дуюм аст аллакай дар бозии имрӯза дар дақиқаи 15-ум аз канори чап ин дафъа зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи Истиқлол анҷом дода мешавад. Хуршед Тимур Ҷураев дар назди тӯб, ирсоли тӯб аз сӯи ӯ ба дохили ҷаримагоҳ. Инҷо мебинем футболбозони тими Хатлон кӯшиш карда истоданд ки ин вазъиятро бартараф кунанд ва тӯбро зада аз майдон берун мекунанд. То ҳол мо нардамои Манучер Ҷалилов ва Шериддин Бобоевро мебинем, ду нафар аз ҳамлагари асосии дастаи Истиқлол. Ҳарчанд ҳоло Манучер кӯшиш кард ки зарба занад ҷониби дарвоза, баъд аз он ки дар ин лаҳза каме футболбозони дастаи Хатлон махсусан Сорвон Афғонов иштибоҳ карданд, вале зуд Ҳусейн Нурмаҳатов ки барои бартараф кардани ҳамин гуна ҳолатҳо ҷуссаи бузург дорад ва то анҷом метавонад рақобат кунад, муваффақ шуд. Алексей Ларин паси ӯ ба марказ. Алишер тӯбро ба канор мерасонад. Табрез боз тӯб ба ним муҳофизатгар Виктор Свежов. Виктор тавассути марказ мехоҳад ҳуҷумро ҳамдасташ идома диҳанд ва инҷо паси додаи Манучер ба канори рост буд, аммо ҳамдасташ гӯем сари вақт имкони ба тӯб расиданро надошт. Имрӯз дар хатти ҳамла бештар Искандар Ҷалилов суратафзоӣ мекунад, чун ӯ дар тамоми бозиҳои дастаи Истиқлол метавонад аз канори рост бисёр фаъол бошад, чун партобҳои росту аниқ ҳам дорад ба ҷаримагоҳ. Аз ин хотир бояд футболбозони дастаи Хатлон дар ҳамин мавқеи майдон эҳтиёткорона бошанд. Ончо аллакай мебинем ки Ҳусейн Нурматов бозӣ мекунад, собиқ футболбози дастаи ҷавонони кишвар. ва дар бозии Хуҷанд ҳам баъд бозӣ накард ин бозингар. Бале. ҳуҷуми футболбозони Истиқлол идома дорад. Алишер бо тӯб, гузариши ӯ тавассути канор, довари марказ чӣ ишора мекунад? Ҳеҷ гуна қоидавайронкунӣ нест, бозӣ бояд идома ёбад. Тӯб дар ихтиёри футболбозони Хатлон аст, тавассути канор хеле ҳам хуб буд, аммо довар ишора карда истодааст ки тӯб аз майдон берун шуд. Умарҷон Шарипов дар ин лаҳза футболбозе ки дар даври гузашта дар ҳайати дастаи Хатлон яке аз беҳтаринҳо буд, аз лиҳози оғоз кардани ҳуҷумҳо, аз лиҳози нишон додани техникаи баланд ва гузаришҳояш фикр мекунам оли бозӣ кард ва имрӯз ҳам ӯ имкон дорад ки муқобили футболбозони дастаи Истиқлол ҳамин гуна бозиро нишон медиҳад. ҳоло Насло Кабиров ишора мекунад ки зарбаи ҷаримавӣ аст шояд. агар зарбаи ҷаримавӣ бошад, инҷо ҳолати ҷиддӣ вайрон кардани қоидаи бозӣ набуд муқобили капитани Истиқлол. Бале. Хуб, барои иҷроиши зарба Хуршед Ҷураев тайёрӣ дида истодааст. Яке аз футболбозони ҷавон ки ҳоло аз омаданаш ба Истиқлол як сол ба пуррагӣ сипарӣ нашудааст. мавсими гузашта албатта ба ҳайат пайваст. вай бубинед дар намудани Эҳсони Панҷшанбе ки 3 бозӣ муҷозот шудааст, ман аз ӯро сармураббӣ интихоб мекунам. Бале. Эҳсони Панҷшанбе шояд дар бозии оянда ба ҳайати даста баргардад, чунки баъди корти сурхаш дар ду бозӣ ширкат карда наметавонад. Хуршед Тимур Ҷураев партоби ӯ ҷониби дарвозаи Хатлон, вале муваффақ намешаванд соҳибони майдон. Биёед бубинем
ба назарам офсайдро ба қайд гирифтан. Инҷо ҳолати ғайрибозӣ будааст барои Манучер Ҷалилов ва ҳамин тавр мешавад. Дар ин ҳолат акнун Куяе Готсон тӯбро аз назди дарвозааш ба бозӣ медорад. Воқеан бозии даври гузашта бар муқобили Хуҷанд яке аз ҳунарнамоии ҷолиби ин дарвозабонро барои мо шумо нишон дод ва ба ҳайати рамзии давр ҳам ворид шуд. бале воқеан ҳам бисёр футболбозони дастаи хатлон дар даври гузашта назар ба футболбозони дигар дастҳо фарқкунанда буданд. қариб ҳамаи онҳо фаъол буданд, вале беҳтаринҳо ба ҳайати рамзӣ шомил шуданд. ҳоло гузариш аз канори майдон ва довари канор хосрови Сидиқзод ишора мекунад ки тӯб ба дасти Парвиз Боқиёхунов расидааст дар ин лаҳза ва зарбаи ҷаримавӣ барои футболбозони Истиқлол буд. خب مبارزه او با زویر جورابویف و اشاره می شود که بنابر سبب رسیدن توپ به دست او رفتی بازی منع کرده شد. استقلال هنگام تشکیل کردن هجوم های خود و سازمان دادن آن دچار مشکلی ها است. بخیر از گزارش ها از کنار می‌بینیم دیگر توسط ترکیب بروی های جالب شاگردان ویتالی لفچنکو به مقصد رسیدنشان آنقدر خوب به چشم نمی‌رسد. البته این دقیقه اولی بازی است، حالا تنها دقیقه 20 جریان دارد. شاید در ادامه این چیز باز کمی شکلاً تغییر یابد. Алишер Ҷалилов дар маркази майдон, партоби ӯ, бозигузории футболбозони дастаи Истиқлол, Ҷураев ва инҷо Шеридин Бобоев ҳуҷуми дастаи Истиқлолро идома доданист. Партоби ӯ бисёрам партоби хуб буд, вале ба тӯб инҷо ишора мекунад довар ки футболбози дастаи Хатлон расидааст. Хуб бибинем Шеридин бо пои чап инҷо партоби тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ анҷом дод, вале зимнан он ба яке аз футболбозони Хатлон расида аз майдон берун шуд. Хуршед Тимур Ҷураев зарбаи кунҷии сеюм барои футболбозони дастаи Истиқлол дар бозии имрӯза. ҳоло партоби Ҷураев ба ҷаримагоҳ, вале тӯб аз майдон берун мешавад. рости дар албатта кишварамон чунин тарзи номгузорӣ ки як нафар ду ном дошта бошад ва ба таври расмӣ дар ҳуҷҷатҳо бошад хеле кам дида мешавад, вале чунин анъана дар кишварҳои Испания, инчунин дар кишвари Португалия ва кишварҳои дигари Амрикои Лотинӣ дида мешавад. онҷо ҳам падар ва ҳам модар яктои ном мегузоранд ба фарзандон ва ҳар ду номро ҳам фарзанд дар як замон истифода мебарад. яъне баробарии гендерӣ дар ҳамин самт хеле хуб дида мешавад ва шояд дар хонаводаи Хуршед ҳам чунин ҳолат бошад. ба ҳар ҳол ду ном дар ҳуҷҷатҳои ӯ сабт шудааст. ҳамчунин бозингари дастаи Хатлон ҳам ҳамин тавр аст. Парвиз Боқиёхунов ва инҳо ду футболбозе ҳастанд ки дар чемпионати Тоҷикистон ҳоло бо ҳамин гуна исми хос ҳунарнамоӣ мекунанд. бо ту футболбозони дастаи Истиқлол, вале бозингарони Хатлон фишор меоваранд. тӯбрабои Умарҷон Шарифов бисёрам хуб, онҳо ба ҷаримагоҳ наздик мешаванд. зарба бисёрам хафнок ҷониби дарвозаи Рустам Якимов. албатта инҷо вазъияти хавфноки ба вуҷуд омадаро футболбозони Хатлон метавонистанд каме ба таври дигар истифода баранд. бубинед тӯбрабои аз Алишер Ҷалилов, капитани дастаи Истиқлол, тӯбро аз даст медиҳад ва баъдан ҳуҷуми барқосои футболбозони Хатлон, зарбаи задаи капитани даста ва дарвозабон Рустам Якимов тӯбро ба дасти худ мегирад. сеюмин зарбаи мустақими футболбозони Хатлон дар 21 дақиқаи рақобат. ин воқеан ҳам хуб аст муқобили дастаи Истиқлол. Алексей Ларин пасиу ба Виктор Свежов. ҳоло Виктор боз ба канор пас медиҳад. Милич Истиқлол тайёриҳои худро ба бозии муқобили Хатлон тибқи барномарезии мушаххас ва муайян албатта давом дод. баъд аз пирӯзӣ бар муқобили клуби марказии варзиши Артиш онҳо ду рӯз истироҳат доштанд ва баъдан омодагиҳои худро ба бозӣ бар муқобили Хатлон онҳо мегирифтанд ва онҳо ҳам интизор буданд ки Хатлон бо он муқовимате ки дар бозии бар муқобили Хуҷанд нишон дод, дар бозӣ бо онҳо низ шояд ҳарифи бисёр ҷиддӣ шавад. бале воқеан ҳам ҳамин тавр шояд гумон доштанд футболбозони Истиқлол ва ин аз худи сармураббӣ ҳам вобаста аст ки чӣ гуна дастаро омода кард барои ин бозӣ. ҳоло вақт нишон медиҳад, вале маълум мешавад ки дастаи Хатлон дар ин рақобат муқобили чемпиони феъли мамлакат таслим шудани нест. Ҳусейн Нурматов. бале иллати нокомиҳои баъзе аз дастаҳо инҷо ҳуҷуми бисёрам ҷолиби футболбозони Хатлонро мебинем. тавассути канор Сорбон Афонов бо тӯб, партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, инҷо тӯб ба
дасти футболбози Истиқлол магар нарасидааст. Вали марказ ишора мекунад ки на бозӣ бояд идома ёбад. Боз як ирсоли дигар бораи тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ва он аз майдон берун мешавад. Акнун мо интизорем саҳнаи такрорӣ анамон вазъияти ба вуҷуд омадаро. воқеан ҳам коргардон имкон дорад ки такроран ин лаҳзаро ба мо намоиш бидиҳад, чун мебинем партоби Сорбон Афғонов бисёр ҳам хуб буд, вале маълум аст ки инҷо Искандар Ҷалилов аллакай дастони худро ба қафо гардонида буд. бале инҷо расиши тӯб ба дасти Искандар ҳаст, бинандагони арҷманд, аммо ин нуктаро бояд фаромӯш накунем ки Искандар аз ибтидо ҳарду дастҳояшро дар қафо яъне нигоҳ медошт ба хотири оне ки халал нарасонад. вале барсоат қарори довар ҳам дуруст буд дар ин лаҳза ва мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна фишори футболбозони дастаи Хатлон дар идомаи рақобат ба назар месояд, чун онҳо воқеан ҳам як ҳолати бисёр мушкилро барои ҳимоятгарони дастаи Истиқлол оварда истоданд. ба ҳамин вазъияти ба вуҷуд омада як вижагии дигар ҳам дорад бинандагони арҷманд. пештар ҳамин гуна бозӣ кардан албатта иҷозат дода мешуд ва тавсия дода мешуд ба муҳофизатгарон, вале вақтҳои охир дар қоидаи футбол ҳам баъзе дигаргуниҳо ҳаст ва ҳар қадар аз футболбозон яъне муҳофизатгарон талаб карда мешавад ки дастони худро ба баданашон ҷафс нигоҳ доранд ва имкон бошад ҳатто каме дуртар ҳам аз он кунанд ба хотири оне ки гӯем ба ҳуҷумҳои рақиб тавассути даст яъне барқасдона ҳаракатҳояшон набошаду рафти ҳуҷуми онҳоро халалдор насозанд. идоракунии тӯб аз ҷониби футболбозони дастаи Истиқлол бештар ба назар мерасад. Шеридин Бобоев ҳоло ҳуҷуми дастаи Истиқлол ва зарба хеле ҳам баланд аз дарвозаи Хатлон берун мешавад. Куае Готсон инҷо эътироз мекунад ба ҳамдастҳояш ки бояд бо диққат бозӣ кунад муқобили футболбозони дастаи Истиқлол. зарбаи Шеридинро бори дигар такроран мебинем. То ҳамин лаҳза агар хато накунам ягон зарбаи рости футболбозони Истиқлолро мо ҷониби дарвозаи Куае Готсон надидем. На, онҳо зарбаҳо доштанд, аммо зарбаи мустақим ҷониби дарвоза дида нашуд. зарбаи Готсон дарвозабони дастаи Хатлон ба маркази майдон дар қабати дуюм ним муҳофизатгари Истиқлол муваффақ мешавад, вале тӯбро бои бозигарони Хатлон ҳамон идома дорад. ва қоидавайронкунӣ ин дафъа сӯи футболбозони Истиқлол. Худоидод Узуқов каме осеб гирифтааст, футболбози рақами 10 дастаи Хатлон ки дар бозӣ бо тими Хуҷанд ҳам муаллифи гол шуда буд ин бозигар. такрори ин ҳолатро бори дигар мебинем. аз рақобат канораҷӯӣ кардани Виктор Свежов дар ин ҳолат боис бар он мешавад ки довар қоидавайронкунии легионери Истиқлолро ба қайд гирад. зарбаи ҷаримавии навбатӣ боз ҳам Наимҷон Иброҳимзода бозигари канори дастаи Хатлон, партоби диагонали ӯ ба канори майдон Ҳусен Нурматов. тӯбрабои футболбозони Истиқлол Искандар тӯбро ба дарвозабони худ бармегардонад ва Рустам Ятимов акнун интизор аст ҳамдастҳояшро ки киҳо барвақттар кушода мешаванд ва зуд тӯбро ба онҳо расонад. Виктор ва инҷо акнун қоидавайронкунӣ баръакс аз сӯи футболбози Хатлон ба чашм расид. мавсими гузашта дастаи Хатлон ва Истиқлол бо ҳам се рақобат баргузор карда буданд ки дар ду дидор футболбозони Истиқлол пирӯз шуданд ва як рақобат гуфтем мусови ду бар ду ба анҷом расида буд. ҳоло вазъияти хавфнок ва бештар Хатлон муқобили дастаи Истиқлол тавассути бозӣ дифоъкорона бозӣ мекард, аммо имсол бубинед онҳо куллан бозии худро дигар мекунанд. онҳо мехоҳанд бештар тӯбро идора кунанд дар майдон. Кароматулло Саидов иштибоҳ мекунад, нимуҳофизатгар, вале ҳимоятгари дастаи Хатлон Равшан Азизов ин иштибоҳро ислоҳ кард. хуб, инҷо як дигаргунии дигарро ҳам бояд ишора кунем. ин аз вазифаи мураббигии бошгоҳ канора рафтани Меҳроб Заурбеков ва ба ҷои ӯ ба вазифаи сармураббии тим таъин шудани Аслиддин Ҳабибуллоев ки дар гузашта яке аз беҳтарин дарвозабонҳо дар таърихи тими миллии кишвар буд. албатта дарвозабонҳо камтар ба ҳайси мураббӣ мо дар футболи ҷаҳонӣ агар муқоиса кунем ба муваффақият мерасанд, вале Аслиддин Ҳабибуллоев ҳамон солҳо ҳам бо анамон хусусиятҳои лидерии худ дар майдон фарқ карда меистод ва ба ҳайси мураббӣ ҳам бисёр бозиҳои хубро бо шогирдонаш инҷо нишон дода истодааст. ҳуҷуми футболбозони Истиқлол ва аввалин зарбаи рости онҳо ҷониби дарвозаи Куае Готсон дарвозабон бошад ин ҳолатро оромона бартараф кард. Алишер Ҷалилов агар хато накунам зарбаро иҷро кард капитани дастаи Истиқлол бо пӯи росташ, вале барои дарвозабони дастаи Хатлон мушкил набуд баргардондани ҳамин зарба.
ҳиматгари дастаи хатлон каме осеб гирифтааст. футболбози рақами 23 муҳаммад насков ҳиматгари марказии ин даста. дар ҳамин лаҳзаҳо Аслидин Ҳабибуллоев имкон дорад ки ба шогирдонаш тавсия бидиҳад. ӯ дар гузашта мураббии дастаи Истиқлол ҳам буд. ине ки Мубин Эргашев дар ин даста фаъолият мекард. мураббии дарвозабонҳои даста воқеан ҳам фаъолияти ҳамаҷониба бисёр ҷолиби ин мураббӣ дар ҳаман дастаҳое ки кор мекунад баръало эҳсос карда мешавад. ва имрӯз ки бозӣ дар чаманзори сунъӣ баргузор шуда истодааст, бинандагони арҷманд ан ҳамин ҷиҳат метавонад яке аз мушкилиҳои футболбозони дастаи хатлон бошад. ба ҳар ҳол дар чаманзори сунъӣ бозӣ кардан метавонад қувваву нерӯи зиёдтарро талаб кунад ва масрафи он зиёдтар мешавад. аз нигоҳи ҷисмонӣ ба футболбозоне ки кам дар чунин майдонҳо бозӣ мекунанд муддати 90 дақиқа дар як саат бозии худро роҳандозӣ кардан мушкил мешавад. умад дастаи Истиқлол ва хатлон дар таърихи бозиҳои худ дар доираи чемпионати мамлакат бо ҳам 29 маротиба рақобат карданд. дар доираи чемпионати Тоҷикистон, ҷоми Тоҷикистон ва инчунин дигар мусобиқаҳо ки Истиқлол 23 пирӯзиро марбути номи худ кардааст. аввалин рақобати онҳо соли 2009 буд, вақте ки Истиқлол қадамҳои нахустини худро дар лигаи олӣ гузошт ва бозӣ бо ҳисоби мусовии 2-2 дар Душанбе хотима ёфт. баъдан дар ҳамон сол хатлон тавонист Истиқлолро шикаст бидиҳад дар варзишгоҳи пахтакори шаҳри Пухтар. ва ин аз анамон пирӯзиҳои нодири хатлон дар баробари Истиқлол аст, чун ба омор мутаваҷҷеҳ мешавем. аз 29 бозие ки доир шудааст, дар 23 тоаш футболбозони шаҳри Душанбе пирӯз шудаанд. инҷо дағал бозӣ мекунад эҳсон бобоев, ним муҳофизатгари дастаи хатлон барои боз доштани пироҳани бозингари Истиқлол ва довар зарбаи ҷаримавӣ таъин мекунад. шояд корти зард ҳам нишон дод ба ним муҳофизатгари хатлон. хуб ин аввалин корти зард дар ҷараёни бозии имрӯз аст ва довари марказ ним муҳофизатгари дастаи хатлонро муҷозот дод. ин ҳолате ки пештар аз ин буд ва коргардон барои мо шумо ишора карда истодам ки мумкин дар ҳамон ҷо ҳам довар метавонист корти зард нишон диҳад, вале ба дастаи дигар. бале воқеан ҳам ба футболбози дастаи Истиқлол. Алексей Ларин партобиу вале бенатиҷа дар ин лаҳза. акнун 30 дақиқа сипарӣ мешавад аз оғози бозии дастаҳои Истиқлол ва хатлон. каме футболбозони дастаи хатлон бозии худро дигар мекунанд, онҳо ба ақиб менишинанд дар нимаи майдони худ. бале оҳиста оҳиста акнун ташаббусро футболбозони тими мизбон ба дасти худ гирифта истоданд. Зоир Ҷурабоев. вале аз эҳтимол дур нест ки хатлон акнун тавассути аксулҳуҷумҳо бештар ба пеш ҳаракат кунад. бибинед бисёр рақобати тангу танг будани футболбозони хатлон дар баробари ҳариф тақрибан ба онҳо ҳамин холигиҳоро намедиҳад. дар аксари бозиҳо вақте ки футболбозони Истиқлол намоӣ мекунанд, онҳо озодона ҳуҷумҳои худро роҳандозӣ мекунанд, ташкил мекунанд ки ин билохира ба бохти калони дастаи рақиби онҳо оварда мерасонанд. Алишер Ҷалилов зарбаи кунҷии чорум барои футболбозони дастаи Истиқлол ва мебинем ки чӣ гуна зарбаи кунҷӣ иҷро мешавад дар ҷаримагоҳи дастаи хатлон. каме нофаҳмӣ ҳам ба назар мерасад фикр мекунам. Ҷалилов партоби ту ба сӯи ӯ ва чӣ гуна вазъият ҳисоб баробар мешавад. 1-1 довари марказ ишора карда истодааст ки аз маркази майдон ту бояд ба бозӣ дароварда шавад. Манучер Ҷалилов ҳамлагари дастаи Истиқлол муаллифи гол шуд дар дақиқаи 32 рақобат ва мо такроран метавонем ин лаҳзаро бубинем ки чӣ гуна ӯ дарвозаи Куае Готсонро рахна кард. дар ин лаҳзаҳо зарбаи кунҷӣ ҳам хуб иҷро шуд, агар хато накунам, аз сӯи Алишер Ҷалилов. хуб бубинед зарба рост ба дохили ҷаримагоҳ буд. муҳофизатгари хатлон ба туп мерасад, аммо ба таври зарурӣ онро аз дохили ҷаримагоҳаш берун кардан наметавонад. такроран мебинем ҳоло ва дар бозиёфти туп Манучер Ҷалилов дақиқааш метавон гуфт дар ҷои бисёр созгор пайдо шуд дар вақти зарурӣ ва он қадар кӯшиши зиёд ҳам накард. танҳо бозунааш тупро ҷаниб дарвоза равон кард. туп ба зони ӯ расид. бале дақиқааш ҳамин тавр аст ва ба задани гол муваффақ шуд. айни замон акнун Манучер беҳтарин нишонзан дар лигаи олӣ мешавад бо 4 гол. бале воқеан ҳам дар баробари ӯ инчунин ҳамлагари дигари дастаи Истиқлол ҳам фаъол аст. Шеридин Бобоев 3 гол дорад дар ихтиёри худ.
зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи футболбозони дастаи хатлон аз кунҷи майдон аниқтанаш хеле ҳам дур аз дарвозаи Истиқлол ва мебинем ки дар ин лаҳза чӣ гуна қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. Бо даст додааст ҳимоятгари дастаи Истиқлол. ҳамон муддати вақте ки шогирдони Аслиддин Ҳабибуллоев бартариро ба рақиб доданд, аллакай бубинед боис бар он шуд ки Истиқлол ҳисобро баробар кунад. Яъне Истиқлол аз нигоҳи зарфият ва таҷрибаи доштааш метавонад ҳатто бидуни гӯем сарфи қувваи зиёдатӣ ҳатто як имконият ҳам баъзе вақт барои онҳо кифоя аст то ҳисобро баробар кунанд. Аз ин зовия бояд Хатлон каме эҳтиёткор бошад дар баробари ҳарифаш. Зарбаи ҷаримавии навбатӣ ва ҳоло боз ҳам Наимҷони Иброҳимзода футболбозе ки бештар зарбаҳои ҷаримавии меҳмононро иҷро карда истодааст омодагӣ мегирад барои иҷрои зарбаи навбатӣ ва дар назди ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол аллакай 5 футболбози дастаи Хатлон қарор доранд. фикр мекунам шояд ин дафъа партоб анҷом дода мешавад. Хуб, ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ имконият инҷо ҳоло барои зарба задан ба вуҷуд наомадааст, вале ба ҳар ҳол футболбозони Хатлон тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ медоранд. Аут ба фоидаи онҳост. Сурбон Афғонов тавассути канори чап пайваста хавфу хатари муайянеро ҷониби дарвозаи Рустам Ятимов ба вуҷуд оварда истодааст. ҳуҷуми навбатии футболбозони дастаи Хатлон ва мебинем ки чӣ гуна онҳо озодона тӯбро дар ихтиёри худ мегиранд. Кароматулло Саидов зарба мезанад, вале зарбаи ӯ он қадар хуб иҷро нашуд ҷониби дарвозаи Рустам Ятимов. Ва воқеан ҳам Парвиз дуруст қайд кард ки ақибнишинии футболбозони дастаи Хатлон боис бар он шуд ки Истиқлол оромона ва озодона тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ доранд ва зарбаи кунҷӣ ҳам аз ҳамин ҷиҳат буд ки онҳо як аксулҳуҷум карданд ва Алишер Ҷалилов бо як партоби бисёр аниқаш ба ҷаримагоҳ футболбозони дастаи Хатлонро маҷбур кард ки дар ин лаҳза фориғболӣ ҳам кунанд. тавассути канори чап акнун Хуршед Тимур Ҷураев паси ба ҳамдасташ офсайд нест. Алишер бо тӯб, ирсоли навбатии тӯб аз сӯи Ҷалилов, вале инҷо каме дертар ҳамдасташ ба тӯб расидан. Манучер партоби тӯб аз сӯи ӯ, вазъияти хавфнок инҷо ба вуҷуд меояд ва довари марказ аллакай садоишта ки худро баланд карда буд. Шояд тӯб ба дасти Шеридин расида бошад. Бале ҳамин тавр ҳам ишора мекунад Насрулло Кабиров ки тӯб ба дасти Шеридин Бобоев расид, вале ба ҳар сурат дарвозабони дастаи Хатлон сейв кард дар ин лаҳза. Бубинед ӯ нагузошт ки зарбаи Шеридин Бобоев дар ин лаҳза вориди тури дарвоза шавад. маълум мешавад ки тӯб ба дасти Шеридин ҳам расидааст. Бале, бале. ҳамин чизро хеле хуб довари канорӣ дид ва сари вақт ба довари марказ ишора ҳам кард. Милич маҷбур мешавад ки тӯбро ба Рустам Ятимов ҳаво бидиҳад. ҳоло фишори футболбозони дастаи Хатлон. Сурбон Афғонов ба пеш ҳаракат мекунад, ба Милич фишор меоварад. Шеридин паси ӯ ба ҳамдасташ бисёр ҳам хуб буд. Агар Манучер тӯбро қабул карда метавонист, пас имконияти озодона идома додани ҳуҷум барои ӯ пайдо мешуд. инҷо як паси ноаниқ аз ҷониби ҳимоятгари дастаи Хатлон иҷро гардид ба маркази майдон ва мебинем ки чӣ гуна онҳо акнун метавонанд оромона аз хати дифоъ ба ҳамла таваҷҷӯҳ кунанд. хуб, бинандагони арҷманд, аллакай шумо огаҳӣ доред ки аз бозиҳои банақша гирифта шуда дар даври мазкур се бозӣ пушти сар шудааст ва ин чаҳорумин бозии даври сеюми Лигаи олии футболи кишвар аст ва рӯзи чаҳоршанбе бо бозӣ байни дастаҳои Куктошу Хуҷанд даври мазкур ҷамъбаст мешавад. то рафт албатта чемпионат бозам пуршиддаттар ва ҷолибу дидани сурат мегирад, махсусан дар ин шабу рӯзе ки бо сабабҳои барои мо шумо маълум аз тамошои футболҳои бузург аз чемпионатҳои миллии муқтадири кишварҳои аврупои дар тамоми ҷаҳон маҳруманд. чемпионати мо дар баробари боз чанд чемпионатҳои миллии кишварҳои дигар яке аз он мусобиқаҳое аст ки ҷараён дорад ва ин ҳам як неъмати бузург аст ки мо дар ин шабу рӯзи гӯем бисёр душвор аз ҳуқуқи тамошои бозиҳои футбол бархурдорем. бале, воқеан ҳам чемпионати Тоҷикистон айни ҳол яке аз он чемпионатҳое аст ки дар ҷаҳон баъд аз кишварҳои Беларус ва як кишвари дигар Никарагуа идома дорад ва пахши зиндаи бозиҳои чемпионати Тоҷикистон ҳам дар хориҷи кишвар айни ҳол манзури ҳаводорони футбол шуда истодааст ва таваҷҷӯҳ ба футболи мо ҳам дар ҳамин давра хеле зиёд гардид.
ва ман фикр мекунам ин чиз таъсири худро ба бозиҳо ҳам оҳиста оҳиста гузошта истодааст, чун мо ин чизро мушоҳида ҳам мекунем. Пас ба канор Наимҷон Иброҳимзода ин дафъа аз масофаи дур хост дарвозаи Рустам Якимовро нишон гирад, вале зарбаш хато рафт ҷониби дарвозаи Истиқлол. Виктор Свежов ҳуҷумро оғоз мебахшад, аммо ин партоби тӯб аз сӯи ӯ то ба нимувзиятгари дигари дастаи Истиқлол рафта нарасид. Ҳусен Нурматов ба ӯ кӯмак мекунад Кароматулло Саидов. довар ишора мекунад ки бозӣ идома дорад. Ягон амали ғайриқоида набуд дар ҳуҷуми дастаи Хатлон. Алишер паси ӯ ба Манучер, идомаи ҳуҷумро мебинем. вазъияти хавфнок аст, зарба ва Куае Готсон тӯбро ба дасти худ гирифт. Агар хато накунам, зарбаро Табризи Давлатмир иҷро кард. Бисёр як бозии хубро футболбозони Истиқлол нишон доданд. бубинед андар якдигар бозӣ кардан онҳо дар ҳамин лаҳза, вале зарбаи Табризро дар осабони дастаи Хатлон баргардонида тавонист. акнун бештар Истиқлол ҳуҷум карда истодааст, бештар фаъол шуда истодааст, вале Хатлон давре болотар ҳамкорам бо бо ишора карда буд, мекӯшад аз аксулҳуҷумҳо кор гирад ва таслим шудани ҳам нест муқобили дастаи Истиқлол. онҳо бубинед чӣ гуна дилпурона бозӣ мекунанд, ба қувваи неврӯи худ бовар доранд. ва ин ҷиҳати хуб аст бобо, ба хотири оне ки агар хотиратон бошад, як вақте ки ҳукмронии Барселонаи Гвардиола дар футболи Аврупо ва Испания буд, бисёриҳо ишора мекарданд ки пеш аз бозӣ дастаҳои рақиби онҳо таслим мешаванд. дар анамон ҳуҷраи либоси ивазкунӣ аллакай розиянд ба бохти худ, танҳо дар фикри он ҳастанд камтар гол сардиҳанд. ин гуна бояд набошад. вобаста ба ҳар як рақиб тайёрии муайяне ҳаст ва бо нишондодҳои муайяни анамон дастури супоришҳои истиҳоди мураббиён метавон бозӣ хуб ҳам нишон дод. агарчанде дучори бохт мешавад, вале арзанда бозӣ кардан бисёр муҳим аст. вале аз ҷониби футболбозони Истиқлол зуд қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. воқеан ҳам дар нимаи аввал, дар 40 дақиқаи нимаи аввал онҳо назар ба меҳмонон хеле зиёд ба қоида вайронкунӣ даст даданд. ҳоло зарбаи ҷаримавӣ ва вазъияти стандартӣ барои шогирдони Аслиддин Ҳабибуллоев. хуб, биёед бибинем ки ин дафъа аз ин вазъияти маъмулӣ онҳо чӣ гуна истифода мебаранд. Наимҷон Иброҳимзода дар назди тӯб ва Сорбон Афғонов ҳам дар назди ӯ аст. омодагӣ доранд футболбозони дастаи Хатлон. хуб, Иброҳимзода, аммо ин дафъа зарба хело ҳам баланд рафт. бале, агар ӯ пас медод ба ҷаримагоҳ, фикр мекунам имкони қулайтар мешуд барои футболбозони дастаи меҳмон, вале зарбашро хеле баланд иҷро кард ки болотар аз дарвозаи Рустам Якимов аз майдон берун шуд. Зоир Ҷурабоев ва бо омадани Виталий Левченко, бубинед намин услуби нави бозӣ бо 5 муҳофизатгар ба Зоир Ҷурабоев имкон дод ки пайваста дар намин нақши муҳофизатгари сеюми марказӣ ҳунарнамоӣ кунад ва инчунин Табриз ҳам ба як футболбози ҳайати асосии даста табдил ёфт. ва ҳар ду бозингар ҳам дорои қобилияти баланд ҳастанд, дар канори чап метавонанд ҳунарнамоӣ кунанд, вале ҳамин нақше ки шумо гуфтед воқеан ҳам имкон дод ки ҳар ду бозингари канорӣ мавқеи худро дар як вақт пайдо кунанд. мубориза барои тӯб, инҷо футболбозони Истиқлол боз ҳам пешдастӣ мекунанд ва акнун қоида вайронкунӣ ба қайд гирифта мешавад аз сӯи футболбози Хатлон. Худоидод Узоқов. агар иштибоҳ накунам, дар чемпионати Осиё байни ҷавонони то 19 солаи соли 2016 ки Зоир Ҷурабоев онҷо ҳамроҳи Табризи Давлатвир ва Муҳаммадҷон Раҳимов аз ҳайати Истиқлол ва боз чанд футболбози Хатлон аз ҷумла Ҳусейн Нурматов ва Худоидод Узоқов дар ҳамон ҳайат буданд. дар як бале, воқеан ҳам футболбозони зиёд буданд аз ҳайати дастаи Хатлон дар тими ҷавонони кишвар. ва инҷо мебинем ки чӣ гуна Эҳсон Бобоев амали ғайриварзишӣ нишон медиҳад дар рақобат бо бозингари дастаи Истиқлол. дақиқаи 43-ми рақобат наздик мешавад. дӯстони арҷманд, ҳисоб 1-1 нимаи аввали рақобат сурат гирифта истодааст ва ин гуна бозиро аз ҷониби Хатлон албатта умедворам набудем. онҳо бисёр як бозии хубро муқобили чемпиони феълии мамлакат нишон дода истоданд. Милич партоби тӯб аз сӯи ӯ
ва ҳамин тавр рафти ҳуҷуми навбатии Истиқлол ҳам бенатиҷа хотима меёбад. аммо лаҳзае ки футболбозони Истиқлол дарвозаи хатлонро рахна кардан барои дарвозабон ҳам мушкил буд баргардонидани ҳамин ҳолат, чун онҷо анбӯҳи зиёди футболбозони Истиқлол дар рӯи хати дарвозаи хатлон буданд. бале Грей Готсон маҳорати хуби худро нишон дода истодааст ва ман фикр мекунам боз ҳам дар давоми мавсим ба ҳунари воқеию баъд аз шояд хотимаи марҳилаи якуми чемпионат шояд баҳо боз ҳам дода тавонем дар умум ки чӣ гуна бозиҳои худро ҷамъ бас кард. Зоир Ҷурабоев дағал бозӣ кард ва довар боз ҳам зарбаи ҷаримавӣ таъин мекунад ба нафи футболбозони дастаи хатлон. Дар назди тӯб Умарҷон Шарипов ва Наимҷон Иброҳимзода кадом аз ин футболбозон зарбаро иҷро мекунанд? Футболбози ҷавон инҷо албатта Умарҷон гузошт то тӯбро то дактараш зарбаро футболбози дастаи хатлон яъне нафари нисбатан бо таҷриба Наимҷон Иброҳимзода иҷро кунад. ва бибинед ин тибқи қоидаҳои нав пеш аз футболбозони девори дифоӣ боз футболбозони дастаи дигар ҳам метавонанд ҷойгир шаванд. хело ҳам хуб инҷо омодагии ҷиддии футболбозони хатлон зарба ва гол. Воқеан омоли дӯстони арҷуманд бубинед ки чӣ гуна бозингарони хатлон хати дифои Истиқлолро рахна мекунанд бо як бозигузори зебо. Умарҷон Шарипов нафаре ки саҳми бисёр борис дошт дар рафти ташкил кардани ҳамин ҳуҷум ва на ҳама дастаҳои лигаи олии футболи кишвар чунин омодагиҳо мебинанд барои иҷроиши зарбаҳои ҷаримавӣ ва ин аз ҳамон кори дуруст истоди мураббиён бори дигар дарак медиҳад. маълум мешавад ки дастаи хатлон ба мавсими имсолаи чемпионати мамлакат 100% омодагӣ дорад ва бубинед ки чӣ гуна як зарбаи ҷаримавӣ бо бозигузории хубу аъло аз ҷониби ҷавонони дастаи хатлон иҷро гардид. ва воқеан ҳам фикр мекунам қисми зиёде аз футболбозони бо таҷрибаи Истиқлолам дар ин гуна лаҳзаҳо шигифтзада шуданд. онҳо ҳайронанд ки чӣ гуна рақиб ин гуна услуби иҷроиши зарбаи ҷаримавиро истифода бурд ва аввалин шуда баъд аз он ки чунин тағйиротҳо ба қонун қоидаи футбол ворид карда шуд ибтидо ливерпули Юрген Клоп чунин гӯем шакли ба бозӣ баровардани тӯбро истифода бурд ва бисёриҳо мегуфтанд оё ин як тайёрии махсусе аст ё ин ки бо ворид шудани қонуни қоидаи нав иҷозат дода шудааст. вале дар умум дидем ки ин тамоилҳое ки дар футболи муосири ҷаҳонӣ ва аврупоӣ дида мешавад оҳиста оҳиста ба футболи мо ҳам меояд ва ин ҳам бисёр намунаи хуб аст. ҳуҷуми навбатии дастаи Истиқлол Искандар Ҷалилов талош кард вале Ҳусейн Нурматов муқобилият нишон дод бо Искандар Ҷалилов ва Парвиз баъд аз он ки хатлон дар рақобат бо Хуҷанд ғалабаи худро ҷашн гирифт, бисёриҳо гумон карданд ки Хуҷанд заиф бозӣ кард, Хуҷанд дар мавсими имсола он қадар хуб бозӣ намекунанд, аммо муқобили Истиқлол чӣ? бале Истиқлоле ки дар лигаи чемпионҳо бисёре аз бошгоҳҳоро ҳайратзада кард бо он натиҷае ки дошт, махсусан пирӯзӣ бар муқобили Локомотив ва баъдан бозии арзанда дар баробари Ал-Аҳлии Ҷидда дар Арабистони Саудӣ ки чӣ гуна бозӣ кардан ва танҳо пеналтии шубҳаовар дар охири бозӣ инҷо каме нофаҳмӣ ба чашм мерасад акнун байни Милич ва футболбози дастаи хатлон. Парвиз Бохиёхунов ӯ аслан амали нодуруст анҷом надод. Ӯ сад гузошт муқобили бозингари Истиқлол ки яъне иҷозат надод ки зуд тӯбро ба бозӣ дард. бале воқеан ҳам вале каме асабӣ ҳам шуд Марко Милич дар ин лаҳза. ин ҳолате буд ки баъд аз партоби Ҳусейн Нурматов довар қоидавайронкунӣ аз ҷониби футболбозони дастаи хатлон ба қайд гирифт. Виктор Свежов 2 дақиқа вақти иловагӣ зам карда шуда сӯи Насрулло Кабиров аллакай дақиқаи дуюм ҷараён дорад ва дар охирин сонияҳои дақиқаи 45-уми рақобат вақте ки футболбозони хатлон гол заданд умуман мо таваҷҷӯҳамон ба дақиқаҳои иловакардаи довари марказ ҳам дигар нашуд. ҳоло ҳуҷуми футболбозони Истиқлолро мебинем, аммо имконияти зарба заданро онҳо аз даст медиҳанд. ва инҷо Шеридин Бобоев ба тӯб расида натавонист анехтараш ва зарба зад дар рақобат бо бозингари дастаи хатлон Равшан Азизов ҳимоятгари марказии ин даста ва аз миёни футболбозони хатлон аз ҳама футболбозие ки сину солаш то ба ҷое расидааст маҳз ҳамин бозингар аст. дигар ҳама бозингарон хеле ҷавон ҳастанд. хуб ҳамин тавр садоишта ки Насрулло Кабиров баланд мешавад. қисми якум бисёр ҷолиб буд. мо умедвори он мешавем ки дар қисми дуюм дастаҳо боз ҳам бо ҳамин суръат ва бозие ки доштанд шиддатнокии рақобатро нигоҳ медоранд ва мухлисону алоқамандони футболи меҳам бошанд аз он лаззат мебаранд.